Ҳамдиёрони азиз, салом алейкум. 22 моҳи майи соли 2025 қарор дорем дар хонаи акаи Абдулло, ҳоҷи Абдулло. Салом алейкум. Деҳаи Бағалаки шаҳри Ҳисор омадем як хабаргирӣ ва даромадем кору борашро тамошо кунем, ба шумо нишон диҳем, чӣ корҳо карда истодааст. Сар мекунем аз дарахтҳои ситрусияш ва омадем, мебинем, ин апелсин аст. Апелсине ки 2 сол пеш аз ман гирифта буданд, аз ман пайванд карда гирдем, як ҷое пайванд кардем. Дар ин лагандҳо чи аст, тағоро? Апелсини сурхай, лимон, ин мандарине ки як ҷоя пайванд карда гирдем. Ахони ман овардем, набоша. Ҳамдиёрони азиз, бинед, чӣ хел нигоҳубини нағз дорад, ки ака Абдулло, ки ҳамаи апелсиноаш бастагӣ. Ва имсол, худо хоҳад, аз хонаи ака Абдулло апелсин мехӯрем. Инҷо мана гашниш дорам, укроп қатӣ. Ва мегузарем, боз апелсин. Ан ин чи аст, майдача мандарин аст ин? Ин апелсин сурх. Апелсини сурх. Инашам апелсин. Бале, бисёр дар ҳамин хонаи одам бисёр зебанда. Ин наход ки калугина, ангури худатон. Ангур. Ангури наход ки калугина. Имсол мебинем, аз хориҷи кишвар овардагӣ. Ҳа, мегузарем, дар давом метиҳем. Ин грейпфрути зардай. Ҳамон, ҳа. Грейпфрути зарда як ҷое пайванд карда будем, як чор дона. Инаш чи аст, кумкуватчао? Не, ин мандарини, мандарини донакдор. Мандарини донакдор. Хай, мегузарем ба дигар. Ин ангур. Ангури чи аст? Чи, ламбарҷини. Ламбарҷини. Ана, инаш ламбарҷинда монанд, ваяш не, ака. Ин хуша ламбарҷинда монанд. Ина бинед, анамин кишмиш аст, сафед кишмиш аст, ламбарҷини. Ниҳолҳояшро имсол мо барои фурӯш тайёр кардем. Ин кумкуват имсол ҳоли набаста аст, акнун гул мекунад, ба гумонам. Ана дорада, якта нимта дорад. Ҳамдиёрони азиз, ина бинед, акаи кадом мандаринои аз ман гирифтагӣ. Инаш чи аст? Ин ламбарҷини, он сол ҳосил дода буд. Ангури беҳтарин аст ламбарҷини. Имсол, худо хоҳад, ниҳолашро мебурорем ба шумо, барои фурӯш мо тайёр мекунем. Ин чи помидор аст, ака? Ин помидори сиёҳ. Помидори сиёҳ. Помидорро чӣ мекунанд, ҷел мезанад, ина ҷел намезанад. Яъне ки касал намезанаша? Помидорои наве ки овардем. Парвардаша дорӣ ҳозир? Парвардаша гирифтем, овардем. Ана ин ранги картошка, ина помидор. Инам помидоре ба монанди картошка. О, афташ картошка барин ку. Сол тухша ҳамин сол овардем. Тухмашро ҳамин сол оварде. Беҳтарин, беҳтарин, ака, беҳтарин. Ин ангуратон чи аст? Кишмиш аст? Че, шулғонӣ, кишмиши шулғонӣ. Кишмиши шулғонӣ сиёҳ, а? Анамаш велеси худамо. Велес кани, велеса тамошо кунем. Ҳа, беҳтарин, беҳтарин. Мана хушҳои беҳтарин шудагӣ. Ин як бомаза ангур аст, ки як бомаза аст, ки ина мондан гиред. Ина бомаза аст, бениҳоят бомаза аст. Ана, ҳамдиёрони азиз, ин экскурсияи боғи ҳавлии акаи Абдулло. Акаи Абдулло, гиред баргӯша, парво накунед, ман ин баргӯра гиред, нишон тиҳед хуша. Ин хуша чи аст, акаи Абдулло? Қадар калон калон шудааст, аллакай мевааш калон шудааст, акаи Абдулло. Красная роза. Красная роза. Фаҳмо, акаи Абдулло. Ина ши болова ёдатон нест, танаш несондаги аз хона. Торнадо. Торнадо. Ангури ҳамин кап кабути бисёр базебо. Мебинем, мебинем, ака, худо хоҳад. Ин чи аст? Ин ламбаржини, не, хелоин. Ин хелоин. Кишмиш. Кишмиш хелоин, беҳтарин. Баъд ҳамин Ина кам кам баркаша кам кунед, акаҷон, сояи бадшудагӣ. Кам кам баргаша тоза кунед, баргаша кам кунед, сояи бад шудагӣ. Кам карда. Ин велес. Ин велес аст, ин хушои хушу. Нимаша буридед хушора? Ин хушоҳои қадаре буд. Ин хушоҳоро буриден. Набурид агар бисёр хушаи калони бемаънӣ мешавад. Лимонҳо ҳам бастагӣ ҳастанд, а? Ба қадри имкон ҳаста. Хак. Мана кумкувата нишон тием ҳозир. Мана кумкуват ҳамдиёрони азиз, бениҳоят меваи бамаза аст. Кишмиши Арарат, ара 15. О, ана ана ана, дар ҳақиқат ин Арарат аст. Ин кишмиш аст, ин дер мепазад. Профессори чи америкоӣ омода буданд ку, таъриф карданд ки ҳама ангури. Бале, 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 бале. Ана ҳамдиёрони азиз, ина кун имсол мебинем, аз ҳамин ҷо нахстар мечашем. Хонаи ман бисёр аст, лекин хеле нашунамояш хуб нест. Ин акам ки одам нафасашон ба қувват ҳастанд, нашунамо бинед чӣ хезур шудагӣ. Ҳамдиёрони азиз, мана вай вай чи аст? Мана вай ниҳолҳои чи аст? Не, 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 қаламчои фурӯшитон, қаламчои фурӯшитон, ангурҳои фурӯшӣ. Ин маникюр фингера, вай ламбарҷиниай, ламбарҷини ҳоли яксола ки мо мисол ягон гап зиёдтӣ кардага, инаҳа меваҳош дар тана шуда. Хулоси гап, ҳамонҳо ҳамаш дар фурӯш аст, мисол? Як сол истодага, соли дуюмда метавонанд муроҷиат карда, ҳозир харидорӣ карда монанд, а? Хуши ангураш қати гирифта баранд. Хуши ангураш қати гирифта баранд? Не, ҳозир гирифта бурда наметавонанд, чунки хушк мешавад. Ин чӣ ангур аст? Ин ангури тайландӣ. Ин пёстр. Ин ангури пёстре. Пёстре монанд, ҳа. Ҳамдиёрони азиз, анам хел манаи лимонҳои акаи Абдулло ҳаст. Ҳамчени аватар барин дароз дароз. Беҳтарин, беҳтарин, мана инҷа ҳамаш лимон шинондагӣ. Акун акаи Абдулло, акун замин ки кам аст, ҳама чия рӯ рӯи ҳамдигар шинондааст. Ина бинед чӣ хел бисёр мебандад, ин ара 15-аш. Ҳам бисёре мебандад ки ара 15. Ин кишмиш аст, беҳтарин кишмиш аст, аз ҳама дер мепазад. Ангур нест бозорда, ин мепазад. Ана хел ҳамдиёрони азиз, акаи Абдуллоро меҳнатҳоашро мо навор гирифта ба шумо нишон додам. Бечора миёнаша оператсия кардагӣ ҳастанд, ҷарроҳӣ кардагӣ ҳастанд, ба вай нигоҳ накарда ҳамин меҳнатҳоро мекунад. Ба манам якта аз ҳамин ангур дода буданд. Инҷода беҳтарин ангури бомаззатарин буд. Ман якта ангурашонро гирифта бурдам хона, болояш лои қати шинондем, мисол баста аст. Ана ҳамдиёрони азиз, рафтем якта он онҷода хелоин аст, нишон диҳем калон. Чёрный изюминка, манам чени ранги аватар борин дароз. Чёрный изюминка. Чёрный изюминкашро мебинем имсол. Худо хоҳад ҳамаш пухт, боз омода навор мекунем мо. Мана ин ангури калони хелоин. Ҳамин 3 сола аст, ама гумонам, ҳамин токатои 4 сола. Ай хони шумо 10 сантиметр оварда будем 2023, 2024 19 метр 6 сантиметр. Ҳей, ин 3 солагиш рафтодааст, а? Хай имсол бо мебием ба навор мегирем меваошро. Акаи Абдулло, акаи Абдулло дастон дарда набинад. Бананас. Бананас? Қариб 70% чинда парт будум, хишошаки рӯ. Хай мебинем бананасаш чӣ хел мешавад. Ин бананасаш калон калон шудааст, аллакай. Меваашро мебинем, ниҳолашро фурӯш ба дорӣ? Ҳа, як камай. Камай? 10 дона бошад, 10-15 дона. 10 дона. Маззаи чӣ дорад? Маззаи ҳам ананас, ҳам банан, ҳам ананас. Баъд соли гузашта ду бор ҳосил додагӣ буд. Ҳоло агар ҳамин агар як камтар бо хомто кунӣ, бо дуюмбора бо мебарад. Ҳосил метиҳад. Ана ҳам бо як хада мисол бо ангур ҳам гирифтагӣ буд. Фаҳмо. Ҳамдиёрони азиз, ана ин буд як сайру гаште дар замини назди акаи Абдулло. Акаи Абдулло, раҳмат ба шумо барои қадар меҳнатҳоятон, барои ки ин қадар зиёд мекунед ва фурӯш мебароред. Чӣ қадар Тоҷикистонро мо якҷоя бояд обод кунем. Раҳмат ба шумо, ака. Раҳмати калон шумо.